салом алейкум дӯстон, ба канали мо хуш омадед. дар видео лайк гузоред ва мо оғоз мекунем. дӯстон, ба шумо либосҳо ва пойафзулҳо аз Туркия ва Кавказ бо нархи дастрасро пешниҳод менамоем, ки ба сифаташ кафолат дода мешаванд. либосҳои мо дар таншинам ва бисёр бо дизайнҳои замонавӣ, ҳам стили варзишӣ ва ҳам классика пешниҳод карда мешаванд. ҳамарӯза дар телеграм-канали Шермардон шоп борҳои нав ба навро мегузорем, ки силкааш дар комментария ҳаст. дастсавка ба тамоми шаҳрҳои Русия ва Тоҷикистон дорем. инчунин барои фармоиш дар ватсапи рӯи экран дода нависед. фаридун одилов дар рейтинги S1 дар топ 5 қарор дорад. ба наздикии муҳориба барои титул дорад. фаридун одилов дар рейтинг ба 2 мавқеъ поён рафт ва дар ҷои 5-уми дивизиони нимвазнии S1 қарор гирифт. муслим магомедов дар ҷои аввал меистад, дуюм Григор Матевосян ва ҷои сеюмро Адлан Ибраҳимов ишғол мекунад. одилови 31 сола 4 муҳориба дар соли 2023 дар лигаи S1 гузаронид, ки пеш аз муҳлат ва бар зидди Михаил Махнаткин, Вагнер Прадо, Натали Сио, Фило ва Амин Нурӣ ғалабаро ба даст овардааст. дар рекорди худ Фаридун Одилов 18 ғалаба, 2 мағлубият ва 2 ничия дорад. дар мусобиқаи моҳи декабр Одилов бар зидди Михаил Махнаткин 15-6 вохӯрда ӯро дар даври сеюм бо нокаути техникӣ шикаст дод ва ба финали Гран-при S1 дар вазни нимвазни баромад. варзишгари бебохти тоҷик Сарвар Ҳамидов ба атагон бармегардад. 22 июн дар шаҳри Дублини, Ирландия, Сарвар Ҳамидов 15-0 бо варзишгари бризилиягии Марсидли Алвес 11-2 дар лигаи Беллатор вомехӯрад. мо ба варзишгари тоҷик муваффақиятро таманно карда, аз ӯ танҳо ғолибиятро интизор хоҳем шуд. Макгрегор дар бораи муҳорибаи Махачев ва Поро изҳори назар кардааст. қаҳрамони ду каратаи собиқ UFC Конор Макгрегор изҳор дошт, ки мусобиқаи UFC 302 ки рӯйдоди асосии он муҳорибаи унвонӣ дар вазни сабук байни Ислом Махачев ва Дастин Поре буд, ҳамагӣ 500 000 пахши мустақими пулакӣ фурӯхтааст. UFC 302 500 000 пахши мустақими пулакӣ фурӯхтааст. ин бисёр кам аст ва хандовар аст, навиштааст ҷанговари ирландӣ дар шабакаи иҷтимоӣ. менеҷери Ислом Махачев бошад чунин гуфт: конор метавонад дар даври аввал чандилро нокаут кунад ва ӯ яке аз бузургтарин ситораҳои варзишӣ аст. новаса аз он ки шумо ӯро дӯст медоред ё не. агар конор ҳарифро шикаст диҳад ва аз UFC имкони унвон талаб кунад, ислом ба ин мубориза не намегӯяд. ин як муборизаи бузург, номи бузург ва пули зиёд хоҳад шуд. ёдовар мешавем ки муҳорибаи вазни миёна байни Конор Макгрегор ва Майкл Чандлер рӯйдоди асосии мусобиқаи UFC 303 хоҳад буд, ки 29 июн дар Лас Вегас баргузор мешавад. дӯстони азиз, ин буд видеои имрӯзаи мо. то видеои баъдӣ шоду пирӯз бимонед.